салом алайкум дӯстон. Дар ҳолате ки баъзои платни ин хеле зашифровани канал мега, я хелеш закодировани канал мега. Бародаро, мо аз куҷо фаҳмем ки симкарта кор накарда истодааст ё ин ки прошивка кор накарда истодааст? Мо дар ин ҳолат чӣ кор мекунем? ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. Симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет. Бародаро, ҳозир мо меню медурем. Аввал чо мекунем? Мерем симкартара хабар мегирем. Медурем сетиҳои плата. Конфигуратсияда медурем. GPS мондагиай конфигуратсия медурем. Дар ҳолате ки ими IP-ҳои тор набошад, бародаро, ина IP-ҳо кор накарда истодааст, дар ҳамон ҳолат мо медонем ки симкарта кор накардааст. Мо чӣ кор мекунем? Мо ини кабутакай ку кабутаки дар инҷай кабутака як бор клик мекунем, меҷиқемаш. Please wait мега. Network connecting success. Вақте network connecting success гуфт, унҷа IP-ҳо мебарояд, IP-ҳои тор. Вақте ки ҳами ду IP тор я IP таҳ гирун шавад, дар ҳамин ҳолат значит shut down кабутак ҳаст, дар ҳамин ҳолат кор кард. Вақте ки кор мекунад, бародаро, аллакай пакет кор намедирояд. Бародаро, ин буд чӣ гуна фаҳмем симкарта мақсад кор накарда истодааст. Бародаро, ҳама каса приятного просмотра.